бародари бандаи мусулмон занг зад ки бародар шумо наврӯзен? Ман гуфтам бале, мо ҳамин дар интернет дидагӣ, дар фейсбуку радиои озодида мо дидем ҳамин духтарака суратоша видеоша. Занг задан ки бародар мо дарёб кардем, ҳозир дар ҳамун пеши Минфин будагӣ як кожани байниса будааст, ҷои ҳамун ренгинда поша ренгинкунӣ даромадааст, пош дард кардааст. И бачаҳои духтурора илтимос кардем ки камтар вақта гирен ки мо волидайнаша бохабар кардагем биёянд соҳибдарагӣ кунем. Бечора духтар ҳозир ҳеҷ ки равқа намешнаса. Вай барои ёрии ҳамун бародаро номошона нагуфтанд. Вай кардан беҳад миннатдор ҳастам ки ҳамун бародарода кам дастгирӣ кардан. Мо ҳамун бародарое ки мо да ёрдам додан, ҳамун занако, ҳамун ваё, ҳамун скорие ки якум рӯз мо нашинохта бурда ки кол кадай, гарм чой вай кадай, нигоҳубин кадай, ба ҳамашон раҳмати калон гуфтанӣ ҳастам апаҷон ки ҳамеҳо сабабгор шуданд. Ман апама соғ саломат, зиндаву саломат ба даст гирифтам, овардем ба хона. Мо хеле хурсанд ҳастем ки бачааш модарашро бо барҳам ёфт.